ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатиётон хубай духтарако итальянка гуфта буден марамат анами намуд итальянка омадагиай беҳад гилошон хушрӯвай баъд материалошон фасонакай мулоимай беҳтаринай сифатда ина каседа дар корай як либос 140 сомон инай гил гили новинкаяй ана баъд тигриша присида буден духтарако нигоҳ кунед тигриёи фасон омадагиай мана ина диден чӣ қадр тигри хушрӯвай малина аҷоибот 140 сомон як либосаш баъд анаи заминаш фиолетовӣ будагирам мепирсанд ина заминаш фиолетовӣ хушрӯи бад хулас ишам ҳамхе 140 сомонай як либосаш инаи гилам бисёр мепирсиден духтаро гили евростил бо омадагӣ ҳастай анаи фиолетовӣ инаи оранҷевишам ҳастай и цветаҳози бисёр гирифта истиян необычными итальянкара аҳамиятин ҳам гулошон ҳам расветкошон беҳад хушрӯвай необычняй инчунин пусти мор киртада аҷоибот мебиёя нахичонам киртакадагиам бинед чӣ хушрӯчай анаи цветчам ҳастай бардовуш ҳаст кабутуш ҳаст баъд бирӯзовия ина беҳад мулоимаки хушрӯвай махул мешатонад духтарако ҳам аз ҷиҳати сифат ҳам аз ҷиҳати мисол гилпилш хулас беҳтаринай кадомаш дар кор мешава мо доставка дорем фақат тамошобино инами скриншот кунед равон кунед даррав доставщик шумода бурда мерасона мана илтимос хоҳарои азиз бори дигар фақат доставка мекунем баъд сурат напирсен инами набора оҳиста оҳиста нишон медиҳем ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед илям хушрӯвай игилам фасонай хушрӯ меброя кирта марамад аз инам метонен дархост кунен доставщик монзанакай духтаро занҳои азиз ба ҳазур интихоб кунед даррав бурда шумода доставка кунанд ана баъд анаи гилам хушрӯвай ҳамаш ами итальянко гулош фасонай бовар кунед ишаишда фасонай ишаишда фасонай ҳамаш гулош необычный хушрӯвай мана баъд инаи гили комбахтира бисёр мепирсанд ина марамад духтаро гили комбахтиш аҷоибот меброя киртада бо украшения кунӣ фасони бад мешава маҳқултон мешава духтаро марамат ина кадоми шумода дар кор меша ами скриншот кунед равон кунед мо даррав шумода доставка мекунем ана баъд ай гиле ки савзша нишон додем нигоҳ кунед коричневиш ҳастай бо я намуди дигар савзам ҳаст ина хеле савзам ҳаст ина духтарако ина намуд савзшам ҳаст аз инам метавонед ки интихоб кунед доставкатон кунем мана ҳамаш фасон ҳамаш хушрӯ я либос 140 сомон инаи фисташковира мепирсен духтарако ина фисташкови бо омадагиай марамат хушрӯ меброя иам киртада ирангам манаи фисташковиям баъд ина ярки хоҳен анаи цветам ҳастай аҷоиб хушрӯвай ана кадомиша ки мегирен скриншот кунед равон кунед доставщики мо даррав шумода доставка мекунад диден итальянка новый модель хулас кадоме маҳқул мешатона нависен